Салом, бинандаи азиз. Барномаи Ахбори Озодиро бо хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 13 июл аст. Нигоҳе ба сархати гузоришҳои барнома. Мақомот дар суръату сифати пасти интернет дар Тоҷикистон худи корбаронро айбдор медонанд. Мушкил дар чӣ аст? Истифодаи нодурусти телефон ё чизи дигар? Дуруни шаҳр интернет хуб, берун аз шаҳр сифат ва суст интернет антен нест. Фоҷиаи хонаводае дар Душанбе, кӯмакхоҳии як падар аз мақомот барои пайдо кардани ҷасади духтари дуюмаш. Зиндагӣ дар даруни об ва ҳамроҳ бо қурбоқаҳо, ё чӣ тавр 17 хонавода дар Хатлон дар хонаҳои пур аз обу намнок рӯз мегузаронанд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, як сабаби паст будани суръату сифати интернет дар истифодаи нодурусти он аз сӯи худи корбарон аст. Ин дар ҳоле ки муштариён пайваста аз суст будани суръати интернет дар телефонҳояшон шикоят ва барои маблағҳои харҷ кардаи худ ширкатҳои мухобиротӣ ва ниҳодҳои дигари масъулро танқид мекунанд. Мавзӯи сифату суръати интернет имрӯз дар нишасти хадамоти алоқа баҳс шуд. Ҳамкорони мо Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ ҳам он ҷо буданд. Бархилофи шикоятҳо аз суръати пасти интернет дар Тоҷикистон, ки созмонҳои ҷаҳонӣ онро зикр мекунанд, раҳбарони хадамоти алоқаи кишвар аз ислоҳи вазъ ва омӯзишу ҳамкориҳо барои беҳбуд ситоиш менамояд. Сардори хадамоти алоқа бо фармоиши он гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд, чӣ дар марказ ва чӣ дар минтақаҳои техникии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ва муайян намудани сатҳу сифати пасти мавҷҳо дақиқ гардид. Муовини раиси хадамоти алоқа аз шикояти муштариён дар мавриди сатҳу сифати интернет бохабар будааст, вале ӯ дақиқ нагуфт, ки нисбати кадом ширкатҳо ва чӣ қадар шикоят расидааст. Нисбати тариф, нисбати нодуруст истифода бурдан, лекин аксарият вақт мешавад, ки ака мо пушти ягон ширката гирифта нестем, айб аз ҳамин нофаҳмӣ, нодуруст истифода бурдан. Баъзан мешавад, ки ина шаҳрванд омад, ки меги тарифи ма тез тез буд мешавад интернети ма. Баъд гирон кардем, дар ҳамин система ҳамаш гирона, ҳам блютузш, ҳам передача данных, ҳам ҳамино, яъне ки аз ҳамун ҳисоб. Ба назари баъзе коршиносон, сифати интернет дар Тоҷикистон вақтҳои ахир баръакс бадтар шудааст ва чунин вазъият бастагие ба шеваи истифодаи муштариён надорад. Вақте ки ба ширкат тамос мегирӣ, ба ширкат занг мезанӣ, мегӯяд, ки бубахшед, аз нав ба кор дароред, хомӯш кунед. Ман корбари ман медонам, ки ин як функциональный, як иҷроиши функционалии ҳамон оператор асту, вале вақте ки ту ҳамаи тафтишотро мегузаронӣ, баъдан занг мезанӣ ба колл-центр ва мегӯӣ, ки мебахшед, додари азиз ё хоҳари азиз, мушкилӣ дар ман нест, мушкилӣ дар шумо аст, чунки умуман дастрасӣ ба интернет нест. Пурсиши сарироҳии хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки сокинон дар мавриди сифати интернет назарҳои гуногун доранд. Соза интернет ягон ҷои чӣ надора, ҳамаш 100%. Нарх навош чӣ қадар? Нарх навош хай мешава, мегабайт мегирем 1000 сумда. Соза. Дуруни шаҳр интернет хуб, берун аз шаҳр сифат ва суст интернет антен нест. Масъалаи дастрасӣ ба интернети босифат аз мавзӯъҳоест, ки пайваста миёни коршиносону сокинон баҳсу баррасӣ мешавад. Ахиран қатъи интернет дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон боиси нигарониҳое шуд ва он баъди тақрибан як моҳ дигарбора барқарор гардид. Ширкатҳои мобилӣ ҳамеша аз суҳбат дар ин мавзӯъ худдорӣ мекунанд. Қариб рӯзе нест, ки аз маргу мир дар обу рӯдхонаҳои кишвар хабаре нашр нашавад. 2 ҳафта боз як сокини Душанбе ҷасади духтари 12-солаашро ҷустуҷӯ дорад. Ду духтари хурдсоли ин мард дар обанбори канори боғи Айнии Душанбе ғарқ шудаанд. Ҷасади якеро пайдо кардааст. Ӯ аз ҳукумат хостааст, обро банданд, то ҷасади духтари дуюмашро низ ёбанд. Мумин Аҳмадӣ дар ин бора тафсилоти бештар медиҳад. Хоҳиш мекунем ба Рустами Эмомалӣ, ба ҳамун корбарое, ки мансабдоранд, ба ҳамин об дастгирӣ об хоҳ кунем, ҳамун фарзандро гирем. Ин сокини Душанбе аз мақомот мехоҳад чанд соат оби обанбори канори боғи Айниро хушк кунад, то ҷасади духтарашро ёбад. Мунаввараи 12-сола ва Марьями 10-сола, духтарони ин мард, рӯзи 1 июл аз ин ҷо афтода ғарқ шуданд. Ҷасади якеро пайдо карданд, вале аз дуюмӣ ҳеҷ нишоне нест. Ба ҳамин ёрдам тез омадан, дастгирӣ кардан, кофтан, ёфтан натиҷа. Тез баъд 10 рӯз, 13 рӯза як кас ёфтан, зиндиша наёфтан майдача. Сахта кор карда наметавонам, мақсад дар залал дестиам, пишонам пушошонда ва дар кадида. Куни ки баъд мо хоҳиш мекунем, ки ин дастгирӣ кунанд, ова қоқ кунанд. Ҳукумат ова қоқ кунад, ки мардум бидроям, ки мара бигирам битавонанд. Дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфтанд, дар ҷустуҷӯ ба ин хонавода кӯмак доранд. Ду духтари хурдсол нисфи рӯзи 1 июл боғи Айнӣ тамошо рафта, вале бо сабаби набудани панҷара ба канали обрез даромаданд. Барномаро пай мегирем. Бо гузашти тақрибан 5 рӯз аз боздошти хабарнигорон Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Завқибек Саидаминӣ ҳанӯз маълум нест, ки онҳо дар куҷоянд ва ба чӣ гумон бармешаванд. Гузашта аз ин, ба гуфтаи манбаъҳои Озодӣ, ҳоло дӯстони ин ду хабарнигор ва афроде, ки бо онҳо тамос доштанд, ба бозпурсӣ даъват мешаванд. Ҳамкори мо Мирзонабии Холиқзод мавзӯъро пайгирӣ дошт ва аз ӯ мепурсем, ки хабари охир дар бораи қазияи Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода чи аст? Бибинед, ба иттилои дарёфтии мо ва аз ҳамон гуна ки Зарангиз дар оғоз ишора кардӣ, мақомот ба пурсиши баъзе аз хешовандон ва ҳамкасбони ин ду рӯзноманигор оғоз карданд. Мақомот дар ин муддат ҳеҷ шарҳе намедиҳанд ва кӯшишҳои барои фаҳмидани мавқеи онҳо бенатиҷа аст. Манбаъҳои Радиои Озодӣ хабар доданд, ки танҳо дар 2 рӯзи охир 4 нафар, аз ҷумла як хабарнигор, дар пайванд ба қазияи Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода бозпурсӣ шуданд. Тафсилоти пурсишҳо гуфта намешавад, чун аз онҳо хостанд ба касе лаб накушанд. Ҳамсоҳбатони мо танҳо ҳаминро гуфтанд, ки чанд суол дар бораи тамосҳо ва гуфтугӯҳои телефонӣ будааст. Ҳамин. Хуб, дар рӯзҳои гузашта наздиконашон ташвиш доштанд, ки дар бораи хабарнигорони боздоштшуда ҳеҷ иттилоъе надоранд. Ҳоло аз онҳо чӣ хабар доранд, Мирзонабӣ? Пайвандонашон мегӯянд, 5 рӯз боз дар бораи дар куҷо нигаҳдорӣ шудани хабарнигорон ва дар чӣ вазъ будани онҳо иттилоъе надоранд. Иттиҳоми зидди онҳо низ маълум нест. Ҳар дуи хабарнигорон маъмурони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар Ваҳдат бозпурсӣ ва дастгир карда шуда буданд. Пеш аз барнома бо Абдукарим Пирмуҳаммадзода, бародари Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, дар ин бора суҳбате доштам ва ҳоло як порашро мебинем, бо суҳбатамонро идома медиҳем. Бародарам гуфтааст, ки мошинамро баранд, фурӯшанд, ай банкҳо қарздор ҳастам, пули банкамро диҳанд. Ин чӣ қонун аст, чӣ адолат аст, чӣ чиз вае ҳаст дар Тоҷикистон, ки шаҳрвандро ба типи қонун файрод намекунанд ва бо мерабоянд. Як апаҳам ва додарам ба МВД шаҳри Душанбе рафтанд ва унҷа суол карданд: бародари моро боздошт кардем. Дидам, гуфтам, бародари шумо дар қайд нест, ҳеҷ кас ӯро боздошт накардааст. Ман мехоҳам бифаҳмам, бародари ман дар куҷост. Зимнан дар ҳамин ҷо як нуктаро гуфтанӣ ҳастам, ки Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода вакили мудофеъ надоранд ва ба ҳамин сабаб тамоси байни онҳо ва хешовандонашон канда аст ва ҳеҷ иттилоъе надоранд. Бале, ташаккур Мирзонабӣ. Ёдрас мешавем, маъмурони интизомӣ дар шаҳри Ваҳдат рӯзноманигор Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро рӯзи 9 июл ба бозпурсӣ хонда дигар ҷавоб надоданд. Завқибек Саидаминӣ шоми 8 июл дастгир шуда буд. Ҷо Байден, президенти Амрико, дар сафари нахустини худ ба Ховари Миёна пас аз ба қудрат расиданаш вориди Исроил мешавад. Ӯ аз Исроил мустақим ба Арабистони Саудӣ меравад. Ин иқдомро ӯ рамзӣ номидааст. Исроил умедвор аст, ки робитаҳои дипломатияш бо Арабистони Саудӣ беҳтар хоҳад шуд. Каюмар Сиято гузориш медиҳад. Зоҳиран Исроил мехоҳад назари президенти Амрикоро дар бораи робитаҳои дипломатӣ миёни Телавив ва Саудӣ бишунавад. Аз Байтулмуқаддас ҳавопаймои Ҷо Байден ба Арабистони Саудӣ парвоз мекунад ва аз номи мо паёми сулҳу умед мебарад. Исроил ба ҳама кишварҳои минтақа дасти сулҳ дароз мекунад ва мо мехоҳем бо мо робита барқарор кунанд. Таҳлилгарони исроилӣ мегӯянд, ки ҳоло равобити дипломатӣ миёни Саудӣ ва Исроил вуҷуд надорад, вале Муҳаммад бин Салмон, валиаҳди Саудӣ, тадриҷан ба ин самт ҳаракат мекунад. Ӯ медонад, ки Арабистони Саудӣ дигар наметавонад кишварашро аз ҳисоби нафт таъмин кунад. Ин вазъ чандон дур нест ва онҳо ниёз ба дигаргунсозии иқтисод доранд. Кишваре, ки дар ин роҳ муваффақ аст ва шарики хуби Саудӣ дар минтақа метавонад бошад, Исроил аст. Аз нигоҳи стратегӣ низ ягона кишваре аст, ки метавонад пеши роҳи Эрон ва Сурияро бигирад ва Саудӣ инро медонад. Интизор меравад, ки президент Байден пас аз мулоқот бо раҳбарони ду кишвар эълон хоҳад кард, ки онҳо аз якдигар дифоъ мекунанд. Фаластиниён, ки ба чунин иттиҳод мухолифанд, ҷалб нахоҳанд шуд. Ҳарчанд Байден бо Маҳмуд Аббос, раҳбари Фаластин, мулоқот мекунад, вале фаластиниён аз он нигаронанд, ки сафари ӯ ба низои миёни онҳо бо Исроил поён нахоҳад бахшид. Нишасти арабҳо барои ба эътидол овардани вазъ бидуни қатъи ишғолгарӣ хаёлпардозӣ ва сароб аст ва барои Исроил як ҳадя аст. Сафари Байденро ба Саудӣ бисёриҳо талоше барои барқарор кардани равобити харобгаштаи Амрико бо ин кишвар пас аз қатли Ҷамол Хошуқчӣ, рӯзноманигори маъруфи сокини Амрико, дар соли 2018 медонанд. Интизор меравад, Байден барои афзоиши истеҳсоли нафт бар ивази нафти Русия талош кунад. Фикр мекунам, ки онҳо барои афзоиши истихроҷи нафт гуфтугӯ мекунанд, вале барои муваффақ шудан фурсат лозим аст. Саудиҳо мехоҳанд сари таҳдид аз Эрон тамаркуз шавад. Вақте суҳбат аз Эрон меравад, дар ин масъала Исроилу Саудӣ тақрибан назари ҳамсон доранд, мавзӯе ки ду кишварро метавонад ба ҳам наздиктар кунад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Сокинони беш аз 10 хонавода дар ноҳияи Фархор мегӯянд, чанд сол боз дар даруни об зиндагӣ доранд. Дар ҳавлӣ фақат мӯза мепӯшанд ва хонаҳо пур аз қурбоқа аст. Муроҷиати пайвастаи сокинон ба мақомот бенатиҷа будааст. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. 3 сол мешавад, вазифаи ин кӯдакон обкашӣ аз зери хонаҳояшон аст. Ин корро кӯдакони 17 хонавода дар деҳаи ҳаёти нави ҷамоати Хуросони ноҳияи Фархор иҷро мекунанд. Аммо онҳо то кунун натавонистаанд ин обро аз зери хонаву кошонаашон кам кунанд. Баръакс, рӯз аз рӯз сатҳи об дар хонаҳояшон баланд мешавад. Бошандагони деҳа ҳар рӯз ба мақомот шикоят мебаранд. 2 сола дар даруни об зиндагӣ дорем. Ма ҳама маблағе дорем, дар амира аз худш мекунем, мерем, меоем. 2 сола ягон фармон метан, мега раиси ноҳия дастгиришон кунен, ки дар амал иҷро намекунанд. На раиси на раиси ҷамоат дастгиримон мекунанд, на вадхост дастгиримон мекунанд, ҳеҷ дастгиримон намекунанд. Аз ин селаи қурбоқаҳо дар 17 ҳавлии обдор дидан мумкин аст. Чунин вазъ сокинонро маҷбур кардааст, ки дар хонаҳояшон бо мӯза гаштугузор кунанд. Ороста Каримова ҳатто барои гирифтани орд ба ҷои лозимааш бо мӯза меравад. Ӯ 3 сол аст, ки танҳо дар вақти хоб ё ҷои сафар кардан мӯзаашро аз пояш мекашад. Ҳоли зора бин, ҳама ҷазира ина 3 сол шидам, хеле ина 3 сол. Гандмо ҳама дар дуни об ина, ҳама при ова. 17 хонаводае, ки аз обхезӣ дар хонаҳояшон шикоят доранд, дар лаби рӯдхона зиндагӣ мекунанд. Оби ин рӯдхона аз дарёи Панҷ ҷорӣ мешавад ва он мавсимӣ аст. Сокинон ҳудуди 6 моҳ барои киштукори худ аз ин рӯдхона об мегиранд. Бо омадани оби ин рӯдхона дар хонаи сокинон об пайдо мешавад. Онҳо мегӯянд, ки чунин ҳолат танҳо дар фасли гармо аст. Мо мехоҳем, ки ҳамин чораи моро бибинанд, ҳамин ба доди мо бирасанд, ки ҳамин як кор кунанд, ки ҳамин ариқа чӣ кунанд, ки об наёяд. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Мақолаҳои хонданӣ ва навору аксҳои дидании бештарро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳфаҳои мо дар Фейсбуку Инстаграм пайдо кунед. То дидор, Худо нигаҳдори шумо.